Ассалому алайкум паспичкои муҳтарам, ҳамотон ба тинҷӣ, сах саломатӣ, ҳамотон ба аз саротон дарда набенад. Ин наборе ки каросиам, дӯстони азиз, як муроҷиат кардем биром досиам. Ин ҳозир як заказам анча бисёртар, худо ба шукр, ҳазор бор шукр барои дастгириҳо, ҳамаш ба худо ба шукр, раҳмат шумон ба. Як 20 рӯз ҳисоби ки заказ намегирам, ҳамин наборама ки мебинад 20 рӯз, баъд аз 20 рӯз ҳамин наборам заказ бемол қабул карда метавонам. Меличовкаҳо 2-та, 3-та, 1-та, 2-та то 4-та срочни мегирем, срочни карда метавонем. 10-та, 11-та, 8-та, 9-та, 10-та бошад, як ма мепоям гӯйтон, агар заказа қабул карда мемонем, баъд аз як ма бурда метавонем ҳисоби ки салага заказамо бисёртар. Ин наборомо аз суркат шудоз, як мана бо нишон метиҳам. Саломат боштон. Мана ин чақа ҷавоба шунонда бирафтозим, ҳар якташа набор карда наметавонем. Ин якунум тавоқаш. Мана албатта ино қулф будааст, биём ҳеҷ кас нест, маҷбур ако ҳамту гром бирафтозем, бо мана тӯри мефаҳманд. Мана инашам бенитон, мана иношам, мана ин ҳамон каре ки ҳамаша дастош оригинал ва пишета ганда мустаҳкам. ҳар вақта бо ин мана бо шофомам аҷоиб. Аввалаш худо ҳамихи мана ҳамин суркатиҳо ба якта қоил шудагим меҳмондӯст, одамошон беҳтарин одамо, ҳамаошон ба раҳмат. Ягон чанд ҷо ба коргаро бошам, аз кам нашудем. ҳазор раҳмат мегӯям ин суркатиҳо ба ҳамаошон. Бо ӯснобиам сохтаги ман анҷаю, акун ман аз ҳаминҷа мана набор каросиам. Саломат боштон, сарбаланд боштон. Мана ин як ҳамту як даромада ҳамин ако ҳаминҷа намонад а набор гуфта як гуронгузашта бирафтозиам. Инаш албатта вай ба бирафтоз. Ина бор каре ки арехиви рангаш барсиқ ба бирафтоз. Саломат боштон. Албатта ҳамин наборама ки мебинанд, якта лайка монитон ки ба масалан срочнитар дар кор бошад, метавонед бемалол дигар ҷоба заказ кара. мон 20 рӯз ҳисоби ки банд 3-та, 4-та, 2-та бошад, тезтар кара дода метавонем. барои ҳамон масалан ки бемалол бошад, заказ кара монитон агар беҳтарин мешад, ба вақттар дар кор бошад. Масалан мон ягон масалан закалот ягон гром мемонему, сони чӣ мекунем, нависта мемонем. ҳозир ҳисоби ки арӯи рӯйхатомо 20 рӯз банд. Саломат боштон. Салому алайкум дӯстони азиз. мана ин аппаратам ҷошпа, мана ин нав гирифта будем, бо мана ҳозир пачка омад. ҷои манамин ба коромо сифатнок бурод, бо зӯртар бурод гуфта мана мина гирифтем. Мана дӯстони азиз, худо хоҳад агар